این کانسنر چند سوم شد؟ Кондиционер ай фирмаи Boss. Аха. Доставка, установка Ройгон. Хуб. Тарафи Қирған, Вахш, Чапаев, Вион, Узан, исмием Варашлобод, Гулшан, Қимсангин, Панҷ, Ҷиникул, Савхози Вахш, Эшпексатор, тарафи Гулистон, Лубой насосш фарқ надорад. Гулистон, Тошробод, Гулистон, Лубой насосш. Фаҳмо. Доставка, установкаш Ройгон. Чанд кубай? Тоза 12 куба мешава, ай бренди Boss. Трубка по трубка полный мед, моторам хчам мед. Сплинти кондиционер. Ай бренди Boss. Полный ҳамаш мед. 2026 новинка. 3 сол завод гарантия мета, 1 сол худмус 100% дар любой чиз ҷавоб мегӯянд. Тоза 12 куба. нархш 2850 сомон мебаранд. дар ҳамин ҷои гуфтагӣ установка мекунам метавонад. Доставка установкаш қадӣ. ҳамин ҷои гуфтагӣ мебаранд, установка мекунам метавонад. Доставка установка. айни ҳол мо қарор дорем дар мағозаи Шерон дӯстон азиз, ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Калхозобод, вилояти Хатлон мешавад дӯстон азиз, рӯпарои ошорхона, яъне ки мағозаи Шерон мебошад дӯстон азиз. Дар ин ҷо на фақат кондиционер ва дар ин ҷо халадене мегӯянд, стирани машина, телевизор, ҳама чизо ҳаст бо нархи дастрас. Акнун нархҳои халаденико ай фирмаи Тич, бренди Мидея. ай то иди қурбон ай нархш 2800 сомон буд, 2390 сомон. нарх баланда. чанд литраи? як нишон метем. ина дӯстон азиз, дарошам як бор нигоҳ кунем. як бор литриш бинам ра. 200 литр. 199 литр, гӯё ки 200 литр. 200 литр. Фаҳмо. 200 литр кашкашакош се полка дорад, кашкашаки калон. Маразилне ки чиқри хушук калон мешавад. Фаҳмо. Иш чи? иш 1400 сомон буд, 1990 сомон. иш ҳам ҳамон бренди Мидея фирмаи Тич. се полка дорад, иранчи ҳам кашкашака калон. Фаҳмо. нархи ин мештаки чақай? 1990 сомон, то иди қурбон ва иди қурбон ҳамон нарх мешавад. дӯстон азиз, дар ин мағоза халаденикои майда ҳам ҳастак, калон ҳам ҳастак ва кондиционерҳои 9 куба ҳам ҳастак, 12 куба бо 16. 1900 сомон сар мешавад, 12 куба то 6000 сомонро ҳастанд. ҳастанд? варианти хуби арзон бисёр суроғ мекардан, варианти хуби арзон ҳозира ба дасти мода ҳамиёй. ҳамиша? ба гарантияй, ба дилипир мебарем. Фаҳмо. То 3 сола гарантия дорад. То 3 сола гарантия дорад. То ҳозир ҳам мардум бурдас ягон мамошидаги ё не? Не, ягон чагар ай қувваи паст, слишком қувваш пасти бад мешава, агар ҳамуда ягон айб наброра дига далиш ягон чидаги нест. Значит, қувваи паст дошта боша ҳатман якта салбизатор гирифта накор. Салбизаторам ҳаст. Қувваи то 180 190 кор мекунад, слишком пасти бад боша бад мегирад. Хай мисол қувва паст мешава, салбизатор ай чанд сом то чанд сомонро ҳаст? Салбизатор ай 400 сом то 3000 сомон ҳаст барои обши хона. фаҳмо. ин аппарата дӯстон азиз, коллексияра бисёр карда мондагим, барои шумо кадом намудаш маъқул аст, метавонед занг занед, метавонед ба ҳамин мағоза ташриф биёред, омада бинед кадомаш маъқул аст, мемоло харидорӣ карда мегиред дӯстон азиз. хуб, ин аппарат ина бо халаденикои бо нишон метем, тамошо кунед. бисёр одамон халаденикои российский мепурсанд. Уже бисёр вариант дорем. Вариантҳо ҳастанд. Нишон метем. Российский ай бренди Атлант, Брюса, Мидея, Samsung. ҳамаш ҳастанд? ҳама бренди ҳастанд. ин аппарат ина дӯстон азиз, Атлант гуфтагӣ, дар ин аппарат ина Брюса ҳам ҳаст. хулас нархош ай чанд сомон то чанд сомон халаденико? халаденик ай 990 сомон, ай 950 сомон. майдаша? ина евро майдаш 950 сомон. 950 сом. ай 950 сом то 15000 сомонро ҳаст. ҳама ина буд вариант. халаденик бисёри бада. любой вариантиш ҳаст. ина дӯстон азиз, сезони кондиционеру халаденико омадаги марҳамат бемалол ташриф биёред. хуб, ипара ина вариант беҳад бисёра, кадом намудаш маъқул бошад, омада харидорӣ карда мегиред. як номбарки Samsung буд аст ҷабо. ай фирмаи Vesna, Universal, Samsung, баъдан российский ё Атлант. ё код қатӣ мешаванд, ҳамашам ё любой ҷо интересовад ки нархи арзон. Атлант, Брюса. чанд сомон ино? ай халаденикои Брюса, Атлант ё ай 2400 сомон сар мешавад то 8000 сомонро ҳастанд. бренди Атлант, Брюса иминамо бренди зури. ина Атлантҳои калон, сухои мароз. ина ипарадам бо сухои марози халаденикам будааст. тамошо кунед. марҳамат. бемалол акун тажози пенопласт дорад, рӯй намешавад. пенопластро бигирам, рӯй мешавад. хулас
ин 298 литр абдаст. Марҳамат. Сухои марӯзтон азиз. Нархи чанд сомон ай? 8,000 сомон атлан. 8,000 сомон. Айна калон арзони хуб меган 5,600 сомон се битиш айда калон. Калонтара. Акар асискиё любой кас мекан тақсимат мешавад. Аҳа. Бо иншалло савдо дорам баш. Исм мезгарем. Айна витрино аста. Барои овунака. Барои ов. Ино чанд сомон ай? Ё 4,800 сом, 4,700 сом, 5,000, 6,000 нехал мекой калон аста. Халадинги пара барои магазино. Ино чанд сомон ай? Ё 22,000 сомон ай. Ё. Ё ҳамаш оригинал эрония. Аҳа. Ишқи то иш эрон. Фаҳмо. И телевизормо чанд сом шид? Телевизорро ай размери 32 то 110 ҳаст ҳамаш. Размери 32 аст 650 сом, 750 сом, 800 сом, 900 сом, 1000 сом, 1100 сом. Аҳа. Неми 1100 сом будан ай фирмаи Graz. Ё. Ози аксияш кардаган 100 сомон. Размери 32? Размери 32, 35, 32 нестаган ҳамаш тоза 32 меброям. Аҳа. Android 13 телефон дорад, дадраш экранш LED TV чишма намезана. Ҳам 8 гиг дорад. Аппликейшн ки логоши скачат карда мешава, YouTube қадидирма мешава. Мишкаи компютер дорад, джойстик ҳамаи чӣ қатишай. 900 сомон кардаган. Поставкаш қади, поставкаи регировка шавак. Аҳа. Хоб, ипаради набо вариантаи калонаш ҳам аст? Ҳамаи вариант ҳастай. Намои дар корам менависан. Иншалло сурат мегирем, роӣ мекунем. Фаҳмо. Ипараина барои маразини барои марожнӣ. Тамошо кунем, барои марожнӣ ҳам мешава, барои гӯшт ҳам мешава. Дидам ай чанд сомон то чанд сомон? Ё ай 2800 сомон сар мешавад то 6,000 ҳастай. Но вариантои калон ки ипара? бисёр одамон суроғ мекунанд, нам ёван. Иншалло мо дорем нарчи. Ино чанд сомон? Чӣ қадар ида бинем сон азиз? 6,000. 6,000. Не, бо бренди Теч. Бемалол омада харидорӣ карда мегирем. Дар ҳамин ҷо чизеро дидем сон азиз, ҳамаш бо банки Алиф қарз дода мешавад, яъне ки аз 3 моҳ то 24 моҳ ҳаст сон азиз. Ози акнун дар он ҷо страни машина ҳам ҳаст, пол автоматш ҳам ҳаст, автомат ҳам ҳаст, ози барои шумо нишон медем аиша. Азиз телефонҳо ҳам ҳаст, телефонҳои фурӯшои нав. Ҳам хелай? Пачка актив. Аҳа. Ай чанд сомон то чанд сомон чӣ қадар телефонҳо ҳаст? Телефонҳо ай 900 сомон сар мешаванд. Аҳа. То 17 Pro Max оригинали инноватив ҳам ҳаст. Ҳаста? Кад меда чизе дар кора чӣ моделиш дар кора менависам мегамон, сурат мегирем, роӣ мекунем, нархша мегирем, иншалло нархи арзон мекунем метем шуд. Фаҳмо. Телефонҳои арзон сон аст. дӯстон азиз, дар ин ҷо страни машина мегӯянд ва микроволновка, утигу дар шароити хона, кухнида чизе дар кор аст, ҳамаш ҳаст ва дар ин пара люстра мегӯянд, ҳама чизо ҳаст. Хулас дӯстон азиз, марҳамат, тамошо кунед. Хулас мағоза омадем, чизе дар кор боша бемал омада харидорӣ карда мегӯянд ба шароити зиндагии шумо. Ва дар ин ҷо страни машинаҳои автомат ва полавтоматҳо. Нархош ай чанд сомон то чанд сомон ҳаст? Сирали полавтомат 7 кг сар мешавад 900 сомон. Аҳа. То 11 кг ҳаст 1,000 сомон. 1,000 сомон. Ҳамаи моделиш автоматҳо чӣ? 8, 9, 10, 11 ҳамаи моделиш ҳастай полавтомат. Автомат ай 1900 сомон сар мешавад то 6,500 сомон ҳастай. Ҳамаи брендиш ҳастай. Ипара ина тамошо мекунем сон азиз. Артел мегӯянд, Эверест мегӯянд, Graz мегӯянд, Samsung мегӯянд, LG мегӯянд, Bless мегӯянд, ҳама намудош ҳаст. 6,5 кг мегӯянд, 8 кг мегӯянд, 8,5 мегӯянд, 7 кг ҳамаш ҳаст дӯстон азиз. Бо нархи дастрас. Ҳозир ионра номбар кардиси нархоша, якни аз номи канали Колхозобод ТВ омад дохад бо ягон сум тахфиф дода мешавад. Иншалло. Чизе ки аксия кардагиан, яъне у дигар чизо лубоши арзон карда мешавад. Мақсад ки биёян ҳамин мағоза ташриф биёранд, кадомаш маъқул бошад. Ягон сум арзон карда метавонем. Фаҳмо. Ин дӯстон азиз, ҳамин чиза фаромӯш накунед дӯстон азиз. Пара ина палисос мегӯянд, ҳама чизо ҳаст. Хулас мағозаи универсални. Люстра мегӯянд, қандилҳо, ина қандилҳо тамошо кунед. Бисёр одамҳо холодильник қимат мегӯянд, холодильник фасони качестводор мегӯянд, инҷо ҳама холодильник ҳаст. Бренди Hitachi, Samsung, Avangard, Sensus. Ё чӣ? Ина холодильник 4 дора. Калони. чанд сум даст? 14,000 сомон арзон мешавад. Бо ҳама 14 дорем 5,000 сомон, ҳастай 6,000 сомон, ҳастай 7,000 сомон. Фаҳмо. Ина Hitachi ҳаст, Hitachi оригинал. ҳамаш арзон мешавад. Ира ғавси шабинен дӯстон азиз, чӣ қадар ғавсай? Болош сухои марозая? Ҳамаш сухои марозая. Ина. Дрида як одам ҷо мешава. Чанд сомон ай? Шам 14,000 сомон.
یکی همش سودا میکنه. خلاصون عزیز نرخورا برایشون پیشنهاد کردیم مرحمت با مغازه تشریف بیارید رقم ها در ذهن هست بیمالا زنگ زده مراجعه کنید برای شما چیزی معقول باشه از نام کانال کالخوزآباد صحبت کردیم برای شما باز یک بار تحقیق داده میشود کسانی که با کانتن خریدن استرن ماشین در کار باشد همین ویدیو را چون عزیز ماکسیمال پام کنید مردم ببینند با نرخ دسترس خریداری کنند